روز بخیر بیننده های عزیز، با امیدوارم که روزی خوبی خواهید داشت. برنامه نویدی بمدادی رو از دوشنبه تقدیمتان میکنیم. سرینازی روح‌الله هستم و تا 10 دقیقه دیگر با شما خواهم بود. امروز 9 اپریل است و ساعت در دوشنبه 11. سرخط مهمترین خبرهای روز. پرزیدنت امомалӣ раҳмон ба ворух рафт. корфармои чиниро барои нақзи ҳуқуқи коргарони тоҷик ҷарима бастанд. азсаргирии парвозҳо аз фурудгоҳи Челябинск ба кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил. эмомалӣ раҳмон президенти тоҷикистон дар идомаи сафари кори худ дар вилояти суғд субҳи имрӯз ба ҷамоати ворухи шаҳри исфара рафт. интизор меравад дар ин минтақа президент аввал аз иншоотҳои навбунёд боздид карда баъдан бо сокинони маҳаллӣ суҳбат кунад. ҳамкорони мо мулло раҷаб юсуфӣ ва амридин олимов ҳам дар ворух ҳастанд. сафари раиси ҷумҳур ба ин минтақаро ки 2 ҳафтаи охир сархати расонаҳо аст пайгирӣ доранд ва ҳоло мулло раҷаб дар хат бо мо аст ва дар бораи барномаи сафари президент ба ин минтақа мегӯяд. قرار است امروز رئیس جمهور امомалӣ раҳмон در جماعت واروخ در مراسم افتتاح قصر فرهنگ، مجمع ورزشی، باغ اینتنسیوی و مکتب شرکت کند. در پایان این سفر امомалӣ раҳмон با گروه از ساکنان جماعت واروخ ملاقات میکند و مسئولین گفتند در این نشست حدود 2000 نفر از ساکنان جماعت واروخ شرکت خواهند کرد. برخی ها انتظار دارند که رئیس جمهوری تاجیکستان در رابطه با سر و صداهای اخیر در اطراف نام واروخ در این ملاقات اظهار نظر میکند. نام جماعت واروخ اسفره بیش از 2 هفته اخیر در سرخط رسانه ها و شبکه‌های اجتماعی قرار دارد. این نام پس از آن داغ شد که قمچیبک توشیف رئیس کمیته دولتی امنیت ملی قرقیزستان گفت به تاجیکستان پیشنهاد کردند که واروخ را به این کشور بدهد و در عوض 12000 گکتار از زمین‌های بادکن را بگیرد. این پیشنهاد در جامعه تاجیکستان سر و صداهای زیادی را به میان آورد و بسیاری از کاربران شبکه‌های اجتماعی این را محکوم کردند. هرچند مقامات در این باره رسما اظهار نظر نکردند، اما نشریه‌های محلی بارها از پیشنهاد رئیس کمیته دولتی امنیت ملی قرقیزستان انتقاد کردند. جزئیات سفر رئیس جمهور امомалӣ раҳмон را در دوام روز ما برای شما تقدیم خواهیم کرد. تشکر مولو رجب. بیننده های عزیز، همکاران ما سفر پرزیدنت با ворух را پیگیری خواهند کرد و دوام روز با خبرهای تازه شما را آگاه میکنیم. وکیلان مجلس نمایندگان تاجیکستان از تغییر ایلоваҳо ба طرح قانون درباره وضع حقوقی خدمتچیان حربی جانبداری نمودند. эмомалӣ собирзода муовини аввали вазири мудофиаи тоҷикистон рӯзи 7 апрел дар ҷаласаи навбатии парлумон гуфт бар асоси ин тарҳ сарбозони тоҷик пас аз адои хизмати ҳарбӣ метавонанд бидуни озмун ба донишгоҳҳои ҳарбӣ дохил ва хориҷи кишвар шомил шаванд. ба қабли ӯ тарҳи мазкур аз сӯи вазорати мудофиаи кишвар ҳамчун имтиёз ба хотири ҳавасмандгардонии сарбозон таҳия шудааст. тағйиру иловаҳои ба қонун воридшаванда як масъала, яъне ҳавасмандгардонии сарбозонро баъди адои хизмати ҳарбии ҳатмии муҳлатнок дар бар гирифта имтиёзҳои муайянро ба ин гурӯҳи шаҳрвандон аз ҷумла дар навбати аввал ҳангоми қабул ба муассисаҳои таҳсилоти олии ҳарбии дохил ва хориҷи кишвар бидуни озмун шомил гардани онҳоро пешбинӣ менамояд. қабули лоиҳаи мазкур аз бюҷети давлатӣ маблағзории иловагиро талаб наменамояд. пешниҳоди имтиёз ба сарбозони тоҷик дар ҳоле аст ки бо гузашти бештар аз 1 ҳафта аз оғози даъвати баҳории ҷавонон ба артиш шикоятҳо аз ҷалби иҷбории онҳо садо медиҳад. ҳарчанд масъулони вазорати мудофиа мегӯянд ба онҳо расман шикояте дар ин маврид нарасидааст. имтиёз ба донишҷӯёне ки хизмати ҳарбӣ карданд дар ҳоле аст ки теъдоди довталабони таҳсил дар донишгоҳҳои тоҷикистон ба таври чашмрас коҳиш ёфтааст. маркази миллии тестӣ хабар дод ки дар муддати бештар аз 1 моҳ ҳудуди 65000 хатмкунанда худро дар марказ сабти ном карданд ки ин рақам нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта наздики 6% камтар будааст. давраи сабти номи довталабон ва омодагии онҳо ба имтиҳонҳои дохилшавии маркази миллии тестӣ ба замоне рост омадааст ки даъвати баҳорӣ ба артиши тоҷикистон бар асоси қонуни нав дар бораи хидмати ҳарбӣ оғоз шуд ва аксари онҳое ки дар зинаҳои аспирантура ва магистратураи мактабҳои олӣ таҳсил мекунанд ба хизмати аскарӣ ҷалб шуданд. таҳлилгарон мегӯянд эҳтимолан ҳамин ислоҳи қонуни хизмати ҳарбӣ як сабаби аслӣ бошад ки тибқи як банди он дигар донишҷӯён дар кафедраҳои ҳарбӣ таҳсил ҳам кунанд аз хизмати
аскарӣ озод нахоҳанд буд. чанде аз хатмкунандагони мактабҳои миёна гуфтанд ҳайрон монданд дар марҳилаи бақайдгирӣ дар маркази тести худро сабти ном кунанд ё не, чун ба гуфтаи онҳо баъд аз 4 ё 5 соли таҳсил маҷбуранд боз 1 соли дигар дар артиш хизмат кунанд. ҷавононе ки кафедраҳои низомиро хатм кардаанд танҳо баъд аз 12 моҳи хидмат дар артиш соҳиби рутбаи афсари эҳтиётӣ хоҳанд шуд. дар гузашта хатмкардаҳои донишгоҳҳое ки дорои кафедраҳои ҳарбӣ буданд бо иштирок дар давраҳои 40 рӯза соҳиби билети ҳарбӣ шуда рутба мегирифтанд. магистрантҳо ва аспирантҳо ба фарқ аз солҳои қаблӣ имтиёз надоранд. мувофиқи қонуни пешина онҳо ҳаққи ба таъхир гузоштани хидмати сарбозиро ҳангоми таҳсил доштанд. мақомот мегӯянд бар асоси тарҳи нав танҳо ҷавононе ки дар риштаи докторантура таҳсил мекунанд аз хизмат озод ҳастанд. мақомоти ҳифзи меҳнат дар тоҷикистон ширкати истихроҷи тиллои покрудро ки ба сармоягузорони чинӣ тааллуқ дорад барои поймол кардани ҳуқуқи коргарони тоҷик 1500 сомонӣ ҷарима бастааст. барои бартараф кардани камбуд ба чиниҳо 1 моҳ муҳлат доданд. ин дар ҳоле аст ки қаблан радиои озодӣ дар бораи шароити тоқатфарзҳои кор дар покруд ва худсарона ҷорӣ кардани реҷаи шадиди карантин аз сӯи корфармоёни чинӣ дар такя бо шикояти коргарону афроди онҷо кор карда хабар дода буд. хадамоти назорати давлатӣ дар соҳаи меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳволи рӯзи 6 апрел бо нашри як изҳорот гуфт дар пайи санҷиш поймол шудани ҳуқуқи коргарон дар покруд тасдиқи худро ёфтааст. моликони покруд ҳанӯз дар ин бора чизе нагуфтанд. сармоягузорони чинӣ ва намояндагони расмии он дар тоҷикистон аз суҳбат бо матбуот паҳрез мекунанд. нозирони хадамот аз ҷумла маълум карданд ки корфармоёни чинӣ худсарона ва бедастури ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба мубориза бо COVID-19 ва мақомоти тандурустӣ реҷаи сатҳи карантин ҷорӣ карда 3 моҳ ва гоҳи зиёда аз он нагузоштанд коргарон аз ҳудуди корхона берун раванд. яке дигар аз фурудгоҳҳои русия омодагии худро барои азсаргирии парвозҳо ба кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил эълон кардааст. ҳукумати вилояти Челябинск хабар додааст ки нақша дорад парвозҳоро ба хориҷа аз сар мегирад. ҳавопаймоҳо барои парвоз ба тоҷикистон, туркия, кипр, қирғизистон, қазоқистон омодагӣ мебинанд. интизор меравад ки парвозҳо ба кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил аз Челябинск аз 1 май боз мешаванд. гуфта шудааст ки дар ҳоли ҳозир дар фурудгоҳи Челябинск тартиби гирифтани иҷоза барои кор бо визаи электронии шаҳрвандони хориҷӣ идома дорад. дар ноҳияи нурободи вилояти Самарқанди Ӯзбекистон чӯпонҳои маҳаллӣ бо нишони эътироз аз гирифтани чарогоҳҳояшон рамаи гӯсфандонро пушти дари ҳукумати ноҳия оварданд. дар наворе ки дар шабакаҳо нашр шуд дида мешавад ки чӯпонҳо дар пушти дари бинои ҳукумати маҳаллӣ талаби чарогоҳ мекунанд. як сокини ноҳияи нуробод гуфт ин ҳодиса баъд аз нисфи рӯзи 6 апрел рух додааст. тира моҳи соли гузашта мақомоти Ӯзбекистон ба ширкати Самарқанд Қарақул кластер 151 000 гектар ва ба ширкати Спалюкс 197 000 гектар замин ҷудо карданд. қисми аз ин заминҳо ба ҳисоби чарогоҳҳои ноҳияи нуробод ба ширкатҳо дода шуд. ширкатҳо бо ҳадафи парвариши гов заминҳоро соҳиб шуданд, аммо сокинони маҳаллӣ мегӯянд дар асл дар ин заминҳо бештар аз 4000 саргӯсфанд парвариш мешавад. маҳз ҳолати мазкур норозигии сокинони маҳаллиро ба бор овард. дар пасманзари шиддатёбии вазъи сиёсиву дипломатии қурби рубли русӣ поин омад. рӯзи 7 апрел рубли русӣ дар нисбати доллари амрикоӣ ба сатҳи поёнии 5 моҳи охир расид. қурби асъори миллии ҳамсояҳои русия, қазоқистону беларус ҳам коҳиш ёфт ки ин кишварҳо аз иқтисоди русия вобастагӣ доранд. қурби тангаи қазоқӣ рӯзи 8 апрел ба 433 танга расид, дар ҳоле ки ибтидои моҳи ҷорӣ 426 танга барои ҳар доллари амрикоӣ хариду фурӯш мешуд. дар бонки миллии қазоқистон гуфтанд поинравии қурби рубли русӣ боиси коҳиши арзиши танга шудааст. иқтисоди русия, беларус аз таҳримҳои ғарбӣ зиён мебинанд. кишварҳои ғарбӣ ба далели сиёсатҳои худкомаи раҳбарони ду кишвар нисбати онҳо таҳрим ҷорӣ кардаанд. дар ҳамин ҳол бонки миллии тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои 9 апрел чунин таъин кардааст.
бинандаҳои азиз, шумо хабару гузоришҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳонро дар барномаи Навиди бомдодӣ шунидед. Матлабҳои моро пайгирӣ кунед ва бо мо буданро фаромӯш насозед. То барномаи баъдӣ, хайр.